Мама, ассалому алайкум. Бо шумо Мамурҷон Суванов аз канали Мамур Разия. Имрӯз панҷшанбе қарор дорем дар бозори чорвои ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. Дар ин видео сёмка кардем гусало, фақат гусалоҳай. Гусалои нару мода, буқача, муноҷинча, ҳамаи намуди гусало ҳаст. Видеоро то ҷуша тамошо кунем. Маъқул боша лайк агар шумо дар канали мо меҳмон бошед ба канал обуна шавед. Савдо шид манаи қушхор 1800 харидааст. Барои соли гузашта, барои МТ мезадааст пой. Та буқачаи ёш 5000 будааст. Бо савдо мешава. Бозор 43-44 нарх кадай мега. Буқачаи Варашлобод шам ҳамун нарх. Шам буқачаи ёш ҳамун нарх шам. На гусалаи Карпат нархаш 4000 будааст. Бо савдо мешава. Бозор то 38 такадааст. Ғунаҷина? Ғунаҷинча. Иш чӣ? Иш ашмо нест. Мана ғунаҷинча, ғунаҷинчаи Карпати тоза. Нархаш 38 а? Не, 38 наку. Ами 33 бемайтем шумо. 33 ҷои шидеш? Ҷои пулгириш 33. Нархаш 33. Бозор 31 32 кад. На сета гусала ҳар сешам буқача будааст. 4000 гуфтеста бо савдо мешава. Бозор нечидан қилdi? 35 бозор нарх кадааст. Ҳар сешам буқача. На ғунаҷинои ёш гусала ҳардушам 35 бо савдо мешава. Чанди кад бозор? 27-28 бозор нарх кадааст. Ҷои пулгириш 3000 гуфтеста. Bunu 34'dan qilyapti. Дута ғунаҷини ёш гусала 4000 бо савдо мешава. Бозор 34 нарх кадааст. Ҳардушам пародаш бад нест. Сунда? O'zini ham oling shu odamni. На акамам буқача доштааст. ҳозир қани o'qischaниz? Mana internetga Qancha deyapsiz, qancha qilyapti? Mana 4200 deyapmiz, 4000 bo'ladi. O'qischa. Mana so'g'inajin 3000 deyapmiz. Ish 4000. So'g'inajin 3 deyapmiz, 27 bo'ladi. Ish mana 3000 budaaст. Ҷои пулгириш 27 ish ғунаҷина. На дута ғунаҷини ёш гусала нархаш 4000 бо савдо мешава. 30 чанди кад? 33 ҳардуша бозор нарх кадааст. На ғунаҷини ёш нархаш 32 бо савдо мешава. Бозор 27-28 када? 27-28 бозор нарх кадааст. Чанд моҳ ин? 8 moh. 8 моҳ гусала будааст. Савдо шид манаи буқачаи швед 56 харидааст. ҳозир бо савдо мондага. Ягон чӣ кад бозор? Болои бозори чӣ накадааст соли? Наи дуюм буқача. Иша чанд кад гуфтен? 55 бозор нарх кадааст. Буқачаҳои ёш ҳардушам. Буқачаи навбатимон, буқачаи зотӣ нархаш 6000 будааст. бо савдо мешава. Бозор 53-54 нарх кадааст. Бақасве чансве барода. Барода. И чансва кайло. Чанд кад бозор? 63 бозор кадааст. 6000 беша. Сафед чи сафед? Буқаи навбатимон, шам буқаи зотӣ нархаш 75 будааст. бо савдо мешава. бозор 6 боло нарх кадааст. 6000 болотар. Нами буқара. На буқачаи навбатӣ нархаш 4700 будааст. Бозор олии чӣ накадааст? Ша? Яй дуюмш. Бунуси нече?
Bunu tör işte. نه زرده بزرگ 4400 نرخ 4400 ندادم میگه Adaşa nişan verdi, siyoşam. 13 kilo. ну бачаи навбатимон 5500 будаст нархаш бо сауда мешава бозор то 5000 нарх кардааст ва исмда буқаи сафед сафед Vallahi ahlarına karama. Bu aldı tör isim kıldı vermedi. 4000 toriza neçe deyapsiz o'zingiz 5000 deyip ben. 5000 ha Tör elbise veremedim. Bu kayı safhada 5500 гуфтаста бо саудо мешава бозор 4400 кардааст ба инда 100 сомо монд мега 4500 боша медодааст Bir yaşarga tolayatan bu. қариби 1 сола ба қариби 1 сола мешидааст на савдо шид манаи буқача 3500 ҳози харида овардам ҳози баракашид неча оилакам ба сини солша намедонем ҳози савдо шид мана 3500 на буқачаи сия нархаш 7000 будааст боз савдо мешава бозор то 61 нарх кардааст бунуси ҳам зиданма буқача 61 бозор нарх кардааст на гунаҷини қисир нархаш 4000 будааст боз савдо мешава бозори чӣ накардааст соли на гунаҷинои зоти гусалаҳои ҳардушам ҳардуша 68 бозор нарх кардааст 4000 гуфтеста мана 4000 гуфтеста бозор ҳардуша як ҷоя 68 нарх кардааст 6800 гунаҷини навбатимо нархаш 4000 боз савдо мешава бозор 33 нарх кардааст 3300 гунаҷинчаи қисир Hukam ilahi. о нархаш 6000 53 кад 53 кадааст гунаҷини зотӣ қанча баъд 53 кадана 53 кадааст қисира буғуз нест гунаҷини зотии қисир 53 бозор нарх кадааст чанд гуфтаи хутон 5 на гусалача гуноҷин нархаш 3500 боз савдо мешава бозор чанд кадира 28 бозор нарх кадааст на дута гунаҷини ёш якта сия якта зар 4000 гуфтаста боз савдо мешава 6 када ҳардуша як ҷоя 6500 бозор нарх кадааст дута гунаҷинча ҳардушам гусала ино чанд яка 38 гунаҷино бо савдо мешава чанд кад бозор 32 бозор нарх кардааст наи гунаҷина на буқача нархаш 5000 гуфтаста бо савдо мешава бозор то 4000 нарх кардааст наи буқачара на буқачаи ёш нархаш 48 гуфтаста бо савдо мешава бозор нечи қилди буна 4100 сум бозор нарх кард бунуси чи гунаҷин 4000 чанд кад бозор 3000 гунаҷина кадааст бу гунаҷин чи қанча бу 45 будааст бозор 35 нарх кардааст наи гунаҷини калона маллара бунуси чи иш буқача чанд пули нечи қилди бозор иш 5 будааст иш буқача бозор 44-43 нарх кард мега буқачаи ёш нархаш 5000 боз савдо мешава бозор 43-44 нарх кардааст чанд моҳа бошад намедонем сини солша на буқача гусала будааст
Merhaba. Sevinim ha? Lava sevdim savdam. Sevinim. Çand kat bozor? Bodo se. 3000 bozor gada narxi. taqaji. Inosh chi? Inosh chandi aka? 5000 savdam. Çand kat bozor? Kuruq. Assalomu alaykum. So'zi aka. Xo'p, sog' Ya bu bo'lasiz. iş gör. Ya bu qancha zo'r gittin syomkana kirib fruktimi. Ha.